дар доираи корҳои ободонӣ дар беморхонаи марказии ноҳияи деваштич ҳар ҳафта рӯзҳои ҷумъа ва шанбеи умумӣ гузаронида мешавад. қитъаҳои замини назди беморхона ба шӯъбаҳо вобаста карда шуда кишти картошка, донагиҳо ва ташкили боғи дарахтони мевадиҳанда хуб ба роҳ монда шудааст. бо дастгирии соҳибкорону саховатмандон бинои асосии беморхона ки аз 5 шӯъба иборат аст аз таъмири хушсифат бароварда шудааст. дар ин корҳои ободонӣ аз ҳама шӯъбаҳо фаъолият бурда ҳамшираҳо, озодакорҳо, инчунин бо ташаббуси духтуро корҳои ободонӣ, тозагӣ, сафедкунии дарахтон, инчунин ниҳолшинонӣ ба миқдори 50 ниҳол, инчунин шинонии гулҳои садбарг ба ҳисоби 250 адад зиёд ба анҷом расонда шудааст. Инчунин киштикори картошка дар участкҳои сотиқи ҷудошудаи ҳар як шӯъбаҳо ба шӯъбаи эҳё мисол 3 сотиқ бошад ба анҷом расонда шуд. Инчунин дигар шӯъбаҳо ба миқдори на кам аз 15 сотиқ картошка кишт карда шудааст. таъмири куллии шӯъбаи сироятии беморхонаи марказии шаҳри Конибодон бо дастгирии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расонида шуда табобат дар ҳуҷраҳои барҳаво хуб ба роҳ монда шудааст. Инчунин то имрӯз бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоятушаҳр ва дастгирии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бинои иловагии беморхона ки дар ёшони якум ва дуюми он шӯъбаи бемориҳои асаб ва чашм ва дар ёшони сеюм табибони оилавӣ, муассисаҳои кӯмаки аввалии тиббии санитарӣ ҷой дода шудааст, пурра таҷдиду навсозӣ ва ба истифода дода шудааст. доир ба ободонӣ беморхонаи марказии шаҳри Конибодон доир ба таҷдиди идҳои дар пеш истода ва нақша гирифта инчунин ба 35 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд иншоотҳо аз тарафи Вазорати тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи мақомоти иҷроии шаҳру вилоят ба сомон расонда шудааст ки ба монанди ба истифода додани бинои иловагии беморхонаи марказии шаҳри Конибодон ки бевосита бо иштироки пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон қарор гирифт ки ба ин бинои иловагӣ ду шӯъбаи беморхонаи марказӣ ҷойгир карда шуд. дар беморхонаи марказии шаҳри Конибодон табобати беморон дар асоси қарори 600 роҳандозӣ гардида маблағҳои аз ҳисоби барномаи мазкур ворид шуда аз ҷониби маъмурияти беморхона самараноку оқилона истифода мегардад. тибқи иттилои масъулин новобаста аз роҳандозии лоиҳа ташхису табобати беморон аз оилаҳои камбизоат, маъюбон ва шахсони имтиёздошта ройгон гузаронида мешавад. аз ҳисоби маблағҳои воридшуда ба суратҳисоби махсуси беморхонаи марказии шаҳри Конибодон дар соли 2022 зиёда аз 1 миллион сомонӣ барои доруворӣ харидорӣ карда шудааст ва беш аз 32700 сомонӣ ба харидори таҷҳизоти тиббӣ масраф карда шудааст ки ин ҳам барои беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ мусоидат намуд ва инчунин оиди дар семоҳаи то ин сана дар семоҳаи соли 2023 барои беҳтар намудани хизматрасонӣ оиди аз байн бурдани норасоии кадрӣ 5 нафар табибони мутахассисони соҳаҳои гуногун ба кор қабул карда шудаанд ки ин ҳам бошад дар зери назорати мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳру вилоят ва бевосита дар таваҷҷӯҳи вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Ҷамолиддин Абдуллозода қарор дорад. беморхонаи марказии шаҳри Истаравшан аз соли 2014 дар доираи барномаи кафолати давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои таҷрибавӣ фаъолият мебарад. тибқи иттилои масъулин ҳамасола зиёда аз 20 000 нафар беморон аз ҷониби табибони беморхона қабул карда шуда наздик 50% онҳо ба ташхису табобати ройгон фаро гирифта мешаванд. бемороне ки аз синни солашон аз 1 сола боло ҳастанд барои масалан ба таври ройгон табобат кардани онҳо аз тарафи онҳо баъзе намудҳои ҳуҷҷатҳо бояд пешниҳод карда шавад. ҳуҷҷатҳо чӣ хел ҳуҷҷатҳое ки кӯдакони маъюбони модарзодӣ, кӯдаконе ки бемороне ки масалан маъюбони гурӯҳи якум ва дуюм ҳастанд ва шахсоне ки барои барқарорсозии сохти конститутсионӣ иштирок карданд, шахсоне ки дар ҷанговарони байналмилал мебошанд,
ва ҳар гуна бо намудҳои ҳуҷҷатҳое ки барои тибқи ҳамин барнома пешбинӣ шудааст вақте ки пешниҳод мекунанд табобати онҳо ройгон ба роҳ монда мешавад. бо шароити соҳиби истиқлолии кишвар роҳандозии барномаҳои давлатии соҳаи тандурустӣ имкон фароҳам меоварад ки дар қаламрави мамлакат мардум аз хизматрасонии тиббӣ босифат бархурдор гардида барои таъмини солимии аҳолӣ тадбирҳои саривақтӣ рӯй даст гирифта шавад.